Ассалом эй мардуми ҳимматбаланд, ассалом эй дӯстони арҷманд. Медонед дӯстони азизам, ман дирӯз дар як тӯй будам дар хизматрасонӣ. бовар кунед як ҳодисаи ғайричашмдош рух дод. мо аввал аз нигоҳи аввал шӯхӣ фаҳмидем, баъдан расидем сари ҳодиса, дидем ки масъала ҷиддӣ аст. дар як хонадони як мард гӯем оташ дар мегирифт. оташ дар мегирифт. мо вақте ки дар он ҷо рафтем, ман дидам, аввал дилам сӯхт, хостам кӯмакашон кунам. аммо ман дар он деҳот ҳамчун меҳмон рафта будам, ёе ки наворбардор, либоси иваз мекардагӣ надоштам. ба ҳамин хотир аз он дарунам месӯхт ки ман кӯмак карда натавониста истодаам. баъдан хостам ба қадри имкон он чизе ки аз дасти ман мебиёяд як хубӣ карда бошам. натавонистам ман ошкоро ба навор гирифтан ана ҳамун ҷонфидоиҳову ана ҳамун мардонагиҳои ана ҳамун ҷавонон, мардони майдони ана ҳамун деҳотро ба навор гирифта бошам, ба хотире ки аз нигоҳи аввал барои ман чунин тофт ки агар дар он ҷо оташафрӯзӣ асту ман ба навор мегирам, худи як масхара борид, шояд ба мардум бад мерасид. оташро ба навор нагирифтам. аммо ин кадрҳое ки шумо айни ҳол дар экранҳо мебинед, ман аз телефонҳои баъзе бародарон гирифтам, то ин ки ба ҳақиқати ҳолро нишон дода бошам. баъдан ман оҳиста оҳиста дидам ки мардум ҷонфидоӣ карда истоданд, мардум қаҳрамонӣ доранд. бовар кунед, ҳар кас бо чизе ки метавонист як кӯмак мекард. дар ҳамин деҳоте ки оташ барафрӯхт, ин сарҳади байни ноҳияи Панҷакен ва Айнӣ аст. як аҷоибияш ҳамин аст ки ду деҳот дар як минтақа ҷойгир ҳастанд, байни онҳоро танҳо як роҳи мошингузар ҷудо мекунаду халос. ман бо ин гуфтаҳоям чӣ гуфтанӣ ҳастам, бародарони азизам? ана ҳамин ду мардум, яке мардуми деҳаи Киштудак, яке мардуми деҳаи Реват ки дар шаҳраки Реват, яъне Ревади поён зиндагонӣ мекунанд, ҷонфидоӣ кардаву ана ҳамин оташро бо сатилҳову бо чизҳои оддӣ, яъне бо тариқи ҳашар гӯем оташро хомӯш карданд. дӯстони азизам, ба ин қонеъ нашуданд, боз то ба нисфи шаб ёрдам карданду асбобу анҷомҳоро кашониданду қаҳрамониҳо нишон доданд, ҷони худро дар хатар гузоштанд. ман бо ин чӣ гуфтанӣ ҳастам? ман ана ҳамин ҳолатро вақте ки дидам, дилам сӯхт. ба ҳамун мардум мақсад пинҳонӣ ба навор гирифтам. ана ҳамун наворҳое ки шумо дида истодаед, ҳоло таби дили ман нест, таби дил ба навор гирифта шудагӣ нест. бародарон, ман пинҳонӣ ба навор гирифтам, ба хотире ки ба назари ягон кас бад нарасад. ана акнун дӯстони азизам, ман аслан чӣ гуфтанӣ ҳастам? мақсад гуфтам ки мақсад аз пешниҳод кардани ин навор қаҳрамонӣ нишон додани ана ҳамун ҷавонон аст. ман метавонам шояд даҳҳо бистҳо номи ана ҳамун ҷавонмардонро номбар кунам, аммо мебахшед дӯстоне ки дар он ҷо хизмат кардед, номатонро намегирам, ба хотире ки ҳама хизмат карданд. як касу ду кас ки монд ном нагирифта шояд хафа мешавад. умуман мардум, бовар кунед, сари ман хоки қадамҳои шумо бод. ана ҳамун дар бисёр деҳот ҷойҳо меравем мо, агар шумо аҳамият дода бошед, ҳар як шахс аз мардуми деҳаи худаш менолад. ман ҳамин чизро ҳис кардагӣ ҳастам. ҳавас дорад ба мардуми дигар деҳот, аммо аз мардуми деҳаи худаш менолад. ҳамин корро дигар дар ҳаётатон накунед дӯстони азизам. дар ҳаёти умратон дигар аз мардуми худатон, аз халқи худатон нанолед ки мо ин ҳастему, мо он ҳастему, моро бахилӣ мекунанду хоҳ бахил ҳам бошанд, хоҳ чиву чизе ки набошанд, дар рӯзи сахтӣ мардум дар бари ману шумо аст. дӯстони ман, дӯстони азизу гиромии ман, шумо ин ҷонбозиҳои мардумро бинед. ин ба гуфтан осон аст, ин қадар як оташе ки аланга гирифта истодааст, онро тамоман як ғайри имкон аст. дӯстони ман, ин қаҳрамонӣ аст, ин ҷонфидоӣ аст. агар ҳамин мардум ҳамин корро накунад, бовар кунед, шояд ними деҳот дар мегирад. ин кори шӯхиву бозӣ нест. дӯстони ман, ман ба ҳамун ҷавононе ки ҷонфидоӣ карданд, ҳамин ба ҳамун ҷавононе ки дасти кӯмак дароз карданд, натарсиданд, аз ҳамун шерони майдоне буданд ки ба ҳамин кор саҳми худро гузоштанд, ман ба ҳафт пуштатон ташаккурҳо гуфтанӣ ҳастам. ман даст боло карданӣ ҳастам. ин кори ҳар як шахс нест. ман дар бисёр ҷойҳо медонам, агар дар ин ҳолатҳо ҳама сарҷам
меҳнат кардаву дасти кӯмак дароз намекунанд. дӯстони ман, ин корро ҳар як халқу ҳар як миллат намекунад. умуман ба пои ягон таътон хор нахалад. дӯстони ман, дар ин ҷо як ҳодиса шуд. ана ҳамун мошини оташхомӯшкунак гӯем ки то расида омаданаш гарчанде ки оташро хомӯш карда бошанд, ҳам шукри будагии онҳо, ҳам ин дар гумон буд ки мардум хомӯш кардан метавонанд ё не. ҳамонҳо ҳам меҳнат кардаву омаданд, ба ҳар ҳол ба сари ҳодиса расида омаданд. 60 километрро 50 бошад 55 километрро дар 38 дақиқа расида омаданд. дасти шумо ҳам дард набинад. илоҳо умратон дароз бошад. худои меҳрубон аз шумо ҳам розӣ бошад ки шукри худо ки ҳастед. ёрии аввалин, ёрии таъҷилӣ расида омаданд, аз нозири минтақавӣ расида омаданд. ба ҳар якояки шахсе ки хоҳ бо сухан, хоҳ бо даст, хоҳ бо меҳнат, хоҳ бо азобу ҷазоб меҳнат кард, заҳмат кашид дар ҳамин ҳодиса, дастатон дард набинад. дӯстони ман, азизони ман, худо аз шумо розӣ бошад. шумо хизмат кардед, худованд хизматҳои шуморо қадр карда бошад. медонед, ман ростӣ дар ҳамин баъзе тӯйҳову маъракаҳои хешу таборон вақте ки суханкунӣ мебароям дар назди халқ, дар назди мардум, ман намедонам барои чӣ ҳамин гулӯи манро гирья фарогир мешавад. ман суханамро то ба охир расонидан наметавонам. суханам гирьяолуд мешавад. як ба ҳиссиётҳои вазнин дода мешавам. ана ҳамин яке аз сабабҳояш, ана ҳамин ҷонфидоие ки мардум дар назди чашмон мекунад вақте ки шумо дар тӯйҳо сухан мекунед, ана ҳамин қаҳрамониҳои мардум пеши назар ҷилва метиҳад. дӯстони ман, халқи азиз, мардуми гиромӣ, кам нашавед. медонед чӣ мегӯям? агар мардум яктогӣ занад мемурӣ, яктогӣ тияд бой мешавӣ. ана ҳамин гап дуруст аст. дӯстони ман, аз мардум канда набошед, аз халқи худатон канда набошед. ягон вақт аз мардуми худатон нанолед. дӯстони азизи ман, нанолед. ман хоҳиш доштам روشنایی کراسه نفازم новобаста аз оне ки шаб буд, торикӣ буд, вақти хоб буд, мардум бовар кунед ба по хест. ман дар ин наворҳо ҷои занҳоро гирифтагӣ нестам. занҳо ҳам хизмат карданд, занҳо ҳам заҳмат кашиданд, об мерасониданд. бовар кунед онҷо як ман ба як ҳиссиёте дода шудам. афсӯс, агар иҷозат мебуд ки ман рӯбарӯи навор мегирифтам, масалан рӯи рости навор мегирифтам, пинҳонӣ неву ошкоро навор мегирифтам, шумо тамоман шоҳиди дигар чизҳо мешудед. мақсад, боз мегӯям, мақсад аз намоиш додани ана ҳамин кадрҳо ин барои просмотр ё барои тамошо кардани ин оташсӯзии бузург нест. дӯстонам, мақсади ягонаи ҳамин наворро мо дар интернет нашр карданамон ибрат аст. бародаронам, ибрат. дӯстони азизам, ки аз мардум ҷудо набошед. бигзор бад бошад, бигзор нек бошад, чӣ бошад набошад, бо мардум зинда бошед. мардуми худатонро дӯст доред азизонам. халқи худатонро ҳурмату иззат кунед. ҳамин ҳар вақто ки дили касеро ранҷондан мехоҳед, тасаввур кунед ки як рӯзи мусибат дар сари шумо фаромаду дасти ҳамон ҳам ба шумо расид. бемардум бовар кунед ҳеҷ ҳастем. бемардум хок ҳам нестем. ҳатто бовар мекунед ҳамин тӯю маъракаи моро ҳам мардум обод мекунад. ана ҳамин маросимҳои мотами моро ҳам мардум обод мекунад. ана ин хел
дар рӯзи муҳтоҷиву эҳтиёҷи мо ҳам шукри худо ана ҳамин мардум дастгирӣ мекунад. дӯстони ман, умуман ман ба ана ҳамин мардуми заҳматкаш, меҳнаткаш, ҷонфидо, сарбаланд, мардони майдон даст боло кардагӣ ҳастам. шукри будагиатон сарам пеши хоки қадамҳои шумо, сарам пеши хоки қадамҳои шумо. дӯстони азизи ман, ана ҳамин тавр будан лозим асту халос. панотон дар худо. наворо то ба охир тамошо кунед. аз ҷонфидоиҳои ана ҳамин мардуми киштудак ва мардуми реват воқиф бошед. дӯстонам, омӯзед, ибрат гиред. ин мардум боз як маротибаи дигар исбот карданд ки паҳлавон ҳастанд, қаҳрамон ҳастанд. мардуми худашонро дар тангдастӣ танҳо намегузоранд. дӯстони ман, Deram, da interafrede deram. Deram. Ya tu deram sih kan kan belum sih. Bunda bak, şurada. Allah görmese gerek. Evet, hasta olan. Nasıl olacak? Ona çağırdı olan.
دوستان عزیز و گرامی، من چه خیلی گفتم سرشوی این نوار رو در شب ما مخفی گرفته بودیم، پرت افتم. عینی حال حالا یک سوتکه رسا گذشتگی نیست، 24 ساعتی پوره شدگی نیست. انمی دیدید مردم الکای عزم کردن با تخته و با چوب، با میخ، با مهنت الکای همین شخص جواب رو الکای راست کرده ایستادن. دوستان عزیزم یاد گیرید، آموزید، احسان میخونیم، آفرین میخونیم به انمی خیل مردم، به انمی خیل جوان مردوی بزرگ دیار. مرد بودن این نیست که دستی فتاده رو برعکس شکنی. مرد بودن اون است که خواه میتوانی خواه نمیتوانی با یک ذره خدمت خود، با یک ذره باشد هم یاردم خود با یک از دستی کمک دراز کرده باشی. شرط نیست با کمکی پولی دراز کردن. بینه جوان مردم مهنت کرده ایستادن، زحمت کشیده ایستادن. هیچ وقت من باوری ندارم که یگان تو این رو یگان انسان مجبور کرده باشد. همه با خواهش خود عادلانه و عاقلانه آمده خدمت کرده ایستادن. خدا الهی دستتون درد رو نبیند، سری خم رو نبیند. خدای مهربان سایبانی سرتون باشه. باور کنید من بسیار شاهدی همین خیلی حادثه ها شدگی هم هستم که مردم کمک کردگی هستند. انا چه خیلی که شما در نوارها دیده ایستاده اید، مردم یک روز نگذشته الکای با محصولات و با متریال گویم، با پول و با مهنت و زحمت و با آب و نان الکای همون بینایی که آتش گرفته بود آباد کرده ایستادند. شاید این وقت حالی آباد شدگی هم هست. دوستان عزیزی من، عموما همون شخصانی که جانفدایی کردید نامتان را نگرفتم، بخشش زیاد، عذر زیاد. باز چی گفتنی داشتم؟ گر بر سر نفس خود امیری مردی، بر کور و کرر نقطه نگیری مردی. مردی نبود فتاده را پای زدن، گر دستی فتاده بگیری مردی. دوستانی من، مرد باشید همه وقت. این مردی این نیست که همین فقط زور باشید و 10 کس رو زنید یا 20 کس رو زنید. مردی رو در این حالت ها باید نشان داد. دوستانی من نمیدونم این سخن ها به شما تاثیر خودش رو میرساند یا نه. اگر شما همون مردانگی های همین مردم رو میدیدید، حتما تاثیر میکرد. باور کنید حتما. باقی در پناه خودمون باشه.
Muamma şeyden. Baraka yedim. Mardum ko'rashlar qov. Mana.